чӣ тавр ба зудӣ аз хоб бедор шавам? роҳи бераҳмонаи бедор шудан аз хобро мо медонем. соати зангдорро дур аз ҷойгоҳ гузоред. вақте шумо хоболуд мефаҳмед ки садо аз куҷо меояд ва ба хомӯш кардани он меравед, шумо аллакай бедор шуданро оғоз мекунед ва азбаски шумо ба ҳар ҳол бархостед, чаро ба хоб бармегардед. ҳамчунин дар назди соати зангдор як стакан об гузоред. овозро хомӯш карда об нӯшед. ҳамин тавр шумо ба бадан сигнал медиҳед ки бедор шавед ва ба кор шурӯъ кунед. пас аз чанд вақт мубодилаи моддаҳо оғоз мешаванд ва шумо худро бештар рӯҳбаланд ҳис хоҳед кард. машқ бешубҳа ба шумо кӯмак мекунад. агар ки шумо машқи пагоҳи рӯзиро дӯст намедоред, пас дар тӯли 5 дақиқа суруди дӯстдоштаи худро навозед ва рақс кунед.